Ташаккур зиёд. Як Ва ният ва мақсади манам ояндаи шумо дар ҳамин бизнес бошад. Чун дар ҳақиқат бозам пурратар дарк мекунам, чун система кор фаъолият кардастам, ин система мана шогирдон дора меравад. Ахир замон шурӯъ кардем кора, бисмилла гуфта, майда майда сар ҳадафҳоамон самти ҳадафҳое ки мехоҳем расидем, ба мошиное ки дар авлод буд, беҳтарин мошиное сохтагӣ набуданд, мешиносам муаллимон мошинои сохтагиашон. Пулдор одам дар оилаи ман аслан вуҷуд надорад. Дар оилаи средний. Мошини хизматам ҳай кардем, сафар хориҷам кардем, дар ин бизнес ва хулосае ки баровардам, ҳарчанд апамон бошам, аз замин то ин нафар розӣ ҳастам. Чун як шансеро баром дод, як имкониятро баром дод, ки ором аз рӯи хизмат доштан худо аст. Худованд ҳамин дунё ҳам дунё обод кунад. Чун метавонед ки ҷои ман ҳар нафари дигаам бошад. Метавонед ки ҳамон телефони маро умуман номошад, номои маро дар вай накунад, ки даъват маро нашавад, ҳар як аз ҷои метавонед даъват кунад. Чун ҳамаи мо мусаллим литмонем. Метавонед. Ба худоро шукр бозам ҳаракат кард, талош кард, кори кард, ки ман фаҳмидим ва дарк кардам. Ай кор кардем, худоро шукр, команда сохтем. Имрӯз новобаста аз будани ман, худоро шукр, як ҳамон чизе ки сохтем, ки беманам кор кардем. Толибонро нишон медиҳем, ҳамон мактабҳоятон сохтем, худоро шукр. Хеле 72 ҳамин сохтагием, ки таклиф кардем. Фақат плани зиёд дорем, иншоаллоҳ, дар оянда мақсадҳои хеле калон дорем. Бозам ба он чиз ки мо нарасидем, ҳаракат кардем, ки ниёзҳои зиндагиро пур кунем. Имрӯз кӯтоҳ ба шумо дар бораи худ мегӯям, ки чӣ сабаб шуд шурӯъ дар бизнес, то шурӯъ кардем, мепурсам. Ва хайр, ҳама қарз кардем, худоро шукр, дар бораи такрор ки ман накардам. Ҳарчанд рӯза накардам, ҳарчанд тамом шудем. Баъд ин худам камтар шурӯъ намудам. Хайр, мавзӯе ки барои ман интихоб кардам, мисол дар ҳаққи манам як лутф аст, ки маро даъват кардам, даъвати шумо. Метавонам ки аз таҷрибаи шумо барои шумо каме ҳам бошад бирасонам. Агар намедонам дар оянда чанд нафаре бошад, ки агар ҳамин интизорӣ дошта бошад, шахсан аз худи ман ин гапҳои ман сабаб шавад, ки намедонам каме ҳам бошад пешрафт кунам, шахсан метавонам ки ман тавонам худоро шукр. Саломат. Яъне ман дар зиндагӣ тасмим гирифтам, ки ҳамеша чикор кунам, коре кунам, ки дигарро бовар кунам, коре кунам, ки дигарро моле дигарин таъсиргузор бошад, на ин ки ҳадафкуш бошам. Да коре мекунам, ки мардум ҳадафҳошро пайдо кунанд ва дунболи он мақсадҳо ва он орзуҳои. Нигоҳ кунем, ду хел одамо ҳастанд. Одамое ҳастанд, ки ҳадафкушанд, одамое ки ҳадафҳоро зинда мекунанд. Ман аз гурӯҳи одамое ҳастам, ки ҳамеша ҳадафҳоро зинда мекунам. Ҳаман дӯстдор метавонам месохтам. Чун ҳадафҳое ки дорам, ман ҳадафҳои худро мадам мекунам, ин мақсад сабаб мешавад, ки дар гап задани ман ҳадафҳои зиндагиро пайдо мекунам. Хеле хуб, набоша мавзӯи даъват аст. Даъват ман мехоҳам, ки бо як саволе ки барои шумо кунам, сар кунем. Дар фикри шумо ва савол барои худи шумо, тарс дар ҳамин нетворк чист? Дар нетворк ғайр аз ҳамин тарс даъвати дига нест. Барои чӣ ба фикри шумо тарс метарсем даъват кардан? Не, боз чизи дигар аст. Оқибатша бад фикр мекунад. Тарс аз рӯи, ба фикри ман, аз рӯи нафаҳмидан ҳамин даъват аст. Ҳамин шахсро вазифа даъват мекунад. Масъалаи тиҷорат даъват шуда бошад. Агар ҳамин дуруст нафаҳмида бошӣ, ҳамон даъват баъд ҳамин тарсҳо рафта намегирад. Агар инро дарк карда бошӣ, одам тарс вуҷуд надорад. Ҳамин дар ҳақиқат ҷавоб шуд. Хеле зиёд медонем, ки чӣ хеле бояд даъват кунем, дуруст? Даъватам кардагем, чандин борҳо даъват кардагем. Иҷо одам надорем ки ҳамин рӯз яъне мо метавонем роҳат суҳбат кунем, озод суҳбат кунем. Даъват кардан, агар шумо дар ин тиҷорат вақте ин кор сар мекунед, даъват накунед, мардум аз куҷо медонад шумо чӣ кор мекунед ва мардум аз куҷо медонад ки мақсад чӣ кор анҷом мекунед шумо барои мо ва чӣ ҳадя барои мо мекунед. Замоне ки агар шумо надонед ки чӣ кора кардаед худи шумо ва онҳоро куҷо даъват мекунед. Яке аз саволе ки мардумам натиҷаи хуб намешавад даъват шуд, бовар надорам. Дар даъват шуд, касе даъват мекунад ки фикр мекунад ки ҳамсар хеле ба ман даркориш аст. Хеле ман як ҷури даъват мекунад ки ҳамон ҳис худ мегузарад. Чун агар аҳамият бикунед, ҳис чӣ хел мегузарад? Ҳамон хеле ки шумо агар занг мезанед, фарз кардем як хона дор. Замоне ки падаре модаре як хел дигар гап зад, шумо надидем вая, не ки эҳсос мекунед, ҳис мекунед ки чӣ гап пишидааст. Агар камака тезтар гап занад, дуруст? Ҳамин даъватам ба як кас хеле муҳим аст. Фақат агар эҳсос кард, ку даъвати шумо ҷавоби мусбат намешавад. Эҳсос мекунед ки ҳамин дар даъватот ҳамин як хел бо тарс даъват мекунед. Дар асл худат окей, дуруст фикр мекунӣ, хуб аст. Но як хеле гап мезанед ки дил ба дил мегузарад. Чашмот дигар тарафа, ақл дигар тараф, худ дигар тараф. Эҳсоси ниёз ба он худи одам боварӣ надорад. Яъне аз ҳамин дурӯғ через телефон мегузарад, тараф фикр мекунад. Ин ҳамиса ман таҷриба кардагем. Вақте ҳам меравед суҳбат мекунед, то ҳарчанд ҳамин рафтори хуб бошад, инҷа агар каме ҳам чи бошад, он нафар эҳсос мекунад. Чун агар бо қаймат фикр фаҳмидам гап мезанам, ҳамин одам дар дарун як тухм буда, мисли тухм ки дар гирдиш як энергия мегардад. Гирдиш як энергия. Любой одам ҳамин хел буда. Дар замоне ки фарз кунед ҳамин ду намуд одам мешавад. Ҳамин хел як энергия дошта бошад одамо. Гирдишона энергия давр мезанад. Аки чӣ хел мешавад ки тараф эҳсос мекарда? Вақте ки мере гап задистам хел, идам гап шумо гап гап мезанем, ки дар инҷа дигар гап ҳаст, дар даҳон инҷа дигар гап мегӯяд. Инҷа дам дигар чизай, инҷа дигар чизай. Дар ҳар ду ҳама ҷо ин дил аст, фарқ мекунад, мисол дили одам. Вақте гап мезанем, гап задан рафтан мегӯем, вақте ин инҷа ба инҷа туғри набошад, то намешавад, намешавад ин даъват, хуб намешавад. Дар як тараф хонум ҳамин ҷо бояд ҳамин чӣ дафтора шудаги, ҳамин мард, ҳамин сар, ҳамин дил дафтора шудаги мақсад чида ҷавоб медиҳад. Ин ҳам ду масъала буда. Агар ҳар ду бояд як чӣ набошад, ҳамин эҳсос мерафтад. Гап мезанем, чӣ мегӯем, мефаҳмам, намефаҳмам, барои ки ҳамин энергия ҳаминҷа ки мебурмодай, ин ҳамин энергия ба энергия чӣ мекардай, пайваст мешавад ки эҳсос мерафтад. Ин ҳамин сабаб фаҳмидем ки ин ҳамин эҳсоси тараф мекунад, ҳамин ин ҳамин сабаб мешавад ки нафар фикр мекунад ки ман одами даркорам ё ки ҳамон эҳсос мепурсай вайда, вай аллакай мефаҳмидам ё ки чӣ ҳаст. Ин якум масъалае ки ман мисол худам дарк кардам. Дуюм масъала ҳамин ки бовар. Вақте даъват кардам, боварӣ надорӣ ку таъсир намекунад. Мисол даъват ҳоло ман намедонам шумо чӣ хел мекунед, чун мо ҳама як омӯзиш дорем, ҳама ҳар хел даъват мекунад. Аммо нигоҳ кунед, даъват чӣ хел ки боз гуфтам, шумо бояд худ кӯтоҳ василаи даъват кунед. Дар даъватотон намедонам чизҳои ҷиддӣ гап назанед. Намедонам, бояд даъватотон бояд тағйир биёбад. Ҳар даъват бояд ҳар хел бошад. Даъват як хел, аммо одамра ҳар хел бояд бифаҳмонад. Як хел бояд бифаҳмонад ки вобаста ба ҳамон одам. Намедонам, як одами калонтар хеле функсия ки медонед, ман функсия гап намезанам. Аммо тарзи даъватҳое ки шумо анҷом мекунед, ҷавоби мусбат бошад, ҳамонро дӯст доштам. Шумо ки вақте даъват мекунед, чӣ кунад? Тараф окей бошад биёяд. Ма асл шумо дар ҳамин мебинед. Ғайр ҳамин Чиз эҳсос передавать мешавад. Ранги полисои вор мегӯям, ки он мегузашт, тараф эҳсос мекардам. Масъалаи баъдӣ ҳамин, ки нафаре ҳастанд дар камали худм, ки ман аз камали худ мисол меорам, мефаҳмед. Нафаре ҳастанд дар камали худ ман, ки чикор мекунанд? 20-та даъват мекунанд, баъд 20-та фурӯш мекунанд, ҳатто 20-таам зиёдтар. Вале ҳамин тараф ҳамин вақт омадид, як рӯз меоянд, информация медиҳанд, 2 рӯз меоянд, 3 рӯз меоянд, баъд 20-та даъватҳоро фурӯш мекунанд. Ҳоло нигоҳ кунед, яке аз роҳҳои муваффақият чист? Кӯмаккунӣ круг доверия, масалан, круг доверия. Ман як таҷрибатон гап мезанам, таҷрибае ки ман худам фаҳмидам ва ин таҷриба дар худи Қазоқистон шунида. Як нафар курса сар мекунад, баъд вақте ки мехоҳам, мегӯям ки даъват хеле даъватшон мекунам ва ҳамин блогсар мегӯяд, ки ҳамин нафарро даъват кун. Ҳамин хел 3 моҳ давом мекунад. Ҳамин 3 моҳ мегӯяд, ки ҳамин даъват кун, ҳамин даъват кун, ҳамин даъват кун, ҳамин даъват кун. Ин ҳамин чанд та гапҳо мезанад: ин намешавад, ин фалон. Ӯ бача ки мехоҳад даъват кунад, хеш табор шудааст. Ва аз як фарз кунем, ки ҳамин Душанбе аз чӣ будааст, рафтам Кӯлоби Қирғаз, леки дар ҳамин Душанбе чӣ мекардам, мехондам, дар Алмата мехондам, мумкин аз як ноҳияи дига будам. Ин вай надорад, худ студента, чун пешоварӣ, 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 пешоварӣ. Баъд ки маҷбур мекунад, баъд мехоҳам майра даъват мекунам, ман мегӯям, ки намешавад. Вақте даъват мекунам, гӯям кора мефаҳмам, кора мефаҳмам, шинос мешавам пурра. Ҳамин мегӯям, ман кора мекунам. Вақте кора сар мекунам, мебурад, мекунам, 3 рӯз ҳамин бача гум мешавад. 3 рӯз мешавам, ба кадом маъно, ки на телефонат ҷавоб мекунам, на телефонат, на телефонат хомӯш. Бача вақте ки як кора сар мекунад, чӣ кор кардам дар давоми 3 рӯз? Дар ҳамин, масалан, ҳамсоя барои бозори кор сета бозорро мегашта, дар 3 рӯз се бозорро мегардад ва роҳи пула чӣ хел пайдо кардан ҳамаша мефаҳмад. Як бозор меравад, як бозор, ҳамин 3 рӯза се бозорро мегардад. Ҳамин хел папкаи чиша мегирад, студентча, бача студент мегирад, меравад пеши куҷо мерафтад? Пеши ҳар як нафаре ки ҳамин бизнесмена мерафтад, ҳамин консумеро салом алейк мекарданд, ҳамин хуш вақт мегуфтанд, ҳамин кахча муаррифӣ мекарданд, ки ҳамин тараф мебурода, кор қабул мекардад. Мегуфта, ки ман фалонем, аз фалон ҷоям, дар инҷа мехонам, падару модарам хелеам шароит надорем. Ҳамон ҳолат бояд договори института месупорда буда. Гуфта, ки ман надорам шароит, падармам надорад шароит, ҳамхели вазъият дар мактаб, ёрдам чанд сумеки ёрдам як гардони ки саводномеки мактаб студентам. Ҳамин шикам мерафтад, ҳамин хеле пеши ҳар як бизнесмен мерафтад, ҳамин гапа мегуфтад: салому алейкум, савдома гардони мехонам, дар фалон хобгоҳ хоб мекунам, аз фалон ҷой, падару модарам шароит надорам, бояд договор институт бикунам, надорам, чанд сумеки ёрдам. Ҳамин се бозор дад, ҳар савдогар мерафтад, ҳамин гапа мегуфтад ва онҳо мебурданд, намедонам, ямусин ямусин доданаш мегуфтанд. Вақте ки баъди 3 рӯз мегардам, меяд севним ҳазор ҷамъ мекардам, 3,5 ҳазор ҷамъ мекунад ва меяд корша сар мекунад, 2,5 ҳазор шавад, ҳазор дар як камера пул договор института. Баъд мегӯям, чӣ кор кард? Мега, гирифти, мега, ҳамин 3 рӯз ҳамин се бозор рафтуда, аз чӣ кунам? Савдогари бе қарз, бе ҳичи рафте, гуфтам, хеле гуфта, ҳамин гапаро гуфта, ҳам хеле гуфтам, ман вақти хеле ҳам модар тиҷорат сар карда, ҳам чикор карда, пули договорро супорда. Ин чизе ки ман фаҳмидам, аки баъди фаҳмидани ман чӣ хулоса баровардам? Ба хулоса омадам, ки набояд дар ҳаққи ягон нафари наздикон фикр кунем, пешовар кунем. Ҳамон нафар худ савор шуда ва бо хоҳиши шумо дар ин чизе накунем, бояд пул ҷавояст кардам. Худо шоҳид, чандин нафаре дорем, ки истодагиам, кай ин шанс барошон пешниҳод мешавад. Вале мо рафтем, муваффақиятро дар дигар ҷо пурсидем. Дар ҳоли муваффақият дар пеши чашми мо аст. Ба ин хотир ки баъд 20-та, 30-та пешниҳод мекунем, баъд 2-та фурӯш мекунем. Дар ҳоле ки шумо метавонед 2-та даъват кунед, 2-та фурӯш кунед. Манам ҳамин хел кардагим. Даъвати аввал ман аз ҷои худам гирифтагим. Бисёриҳо хай, бояд саволи дигар, хай, вале медонам. Ман бовар дорам, чизе ки шумо баршон мефаҳмед, ин чиза дидагӣ намедонед, ки шумо куҷо даъват мекунед. Бозам мегӯм, ки агар шумо даъват накунед, он нафарро аз куҷо мефаҳмад, ки ҳамин кор ҳаста, шумо ҳамин кор дар кор мекунед? Ва даъватам ман як чиз фаҳмидагӣ, ман коре ки барои тараф пешниҳод мекунам, худо шуда, дар 60-70 сол замон кори пешкор барои пешниҳод намешавад. Намедонам, имрӯз барои худ кор накунам, фақат мерам барои дигар кор мекунам, вале ин фурсатро хоҳиш мекунам, наздики худро пеш мекунам, даъват кунед, наздики худро пеш мекунем. Наре, намедонам, дунболи бегонаҳо наред. Яъне бозам як пункти дигаре гап мезанам: даъвата дар даъват ягон пешворӣ накунед. Масъалаи дин ки бури, намедонам, яке аз муваффақҳои ҳамеша худем ин ки буре, намедонам, вазиёро даъват кунем, буре, намедонам, бо раисҳои чӯра даъват кунем. Ва аз ҳал ки мо худмон бовар надорем, намедонем, ки ҳамин кор чия дар кардагӣ нестем, баъд мерем, ҳо, як касеро даъват мекунем, ки бечора худаш ин гапо ба хотир намегирад. Шумо онҳоро даъват мекунед, бикунед, но бовар дошта бошед, худо шоҳида, ҳамин ҳамаи мо шумо дар ҳамин оиламон ки шиносои дорем, ки раис як фотима ба кор мекунанд, як фаъолияти хуб доранд, аммо аслан ки вақт надорад. Ман, худо шоҳида, як таҷрибаи гап мезанам, ку ҳамин ака Абдулло Азиз қати салом алейкум мешиноса, чанд бор аста дидагим, аммо астаи пешҷор ман ҳеҷ мисолҳо ҳаст, мисли муаллима катчон шудем, Раҷаб кора сар кардаги бо мо мисол, хайр, дигар кор. Ман чанд бор гуфтам, ки буди янгара даъват шуд, буд янгара даъват шуд, то 2 сол пеш гуфтагим. Се инами як чизе ход даст ином ча накунем, 10 пункт мешавад. Буди ама се даъват шуд, ама се даъват шуд, эвай камали ин фалон, мебахши, як не, ҳеч на як даъват шуд. Дар хонаи мо. Дар хона ҳамин даъват, ҳамин қанотун даъват шуд. Ин ҳамин вале берун пешниҳод пешниҳод мегӯяд, дастума қасбо хӯрем. Худо шуда, ҳам хурсанд шудем, ки мошоаллоҳ, беҳтарин. Телефон кардам, телефон дорам, гуфтем, гуфтем ин ҳамин бас, вале ман сафида кӯмак ҳастам, кӯмак ҳама шумо. Вале ҳам кар аз кӯгӯётон берун наред. Даъват мекунед, аз дур даъват кунед, роҳат. Вазифаи мо чие, бача? Даъват кардан аст. Кардан, накардан дар даст нест. Ин натиҷа, ин мета натиҷа ин аст. Роҳат бошед, бисмилла бигӯем, пешниҳод кунед. Аввал айназиё даъват кунед. Ман замоне ки даъват намекунед, ман дар аввал камакак ба хатогиро шудагӣ медонам, чанд моҳ, вале тасмим гирифтам, ки бурам акаи ман шарикати бурам мегирам, намедонам, чанд нафари наздики дорам, ки ниёз дорам. Бечора худ кор кард, намедонам, дафтаи аз кор кардам, ки 800, 900 сом, 1000 сом, якун 1000 сом маош мегирам, вале ман ҷойро даъват мекунам, ки шанси диданешида наметавонед, ягон ҷойга наметавонед шанс. Шумо вақте ки пешниҳод мекунед, худо шоҳида, агар худтон дарк кунед, ки чӣ хеле корро шумо даъват мекунед, ки аз тарафи худмон ҳанӯзам дарк накардем, ки ҳамин фурсат чӣ фурсат, ҳамин кор чӣ хеле кор аст. Баъд мекунед, пеши худмон чандин корҳоро, далелҳоро пеш мебинем, бо ин сабаб, бо ин сабаб, бо ин сабаб, бо ин сабаб, ман охир ҳамин охир охирро ҳамин корро биём, яъне накунем, бисмилла биём, даъват кунем. Рӯзе мешавад, ки ранги ман миннатдорӣ баён мекунем, инам наздикои бо шумо миннатдорӣ баён мекунем, раҳматон мегӯям. Ва аз ҳама лаҳзаҳои хуштарин ва хеле лаззатбахш барои ман ҳамин рӯзҳои шудагӣ, ки як кас одам ки раҳмат кунам, аз ин я лаззат ман намедонам калидаи маротиба, чун шансро бояд кунед, ки шумо зиндагиро беҳтар кунед. Чандин ҳамсумо пешниҳод кардем, имрӯз барои кор кардем, бояд тасаввур кунед, ду тафрӯш мекунам, 1500 сомон, як ҳафта ду тафрӯш кунам, 1500 сомон, таги 2000 сомон пул кор мекунам. Як моҳ агар чор тафрӯш кунам, тасаввур. Барои кар даъватам, тарзи даъват кардан агар мезанам, вақте намедонам, шумо чӣ хел даъват мекунед, ман ҳамин хел даъват мекунам. Дига намекунем, ман як кампания кор мекунам, хеле хеле, баъд мегӯям, чӣ кар кантӣ пиёсиам, хеле гапҳо мегӯям. Ман даъват мекунам чӣ хел? Салом алейкум, дӯстай, рафиқай, ҳар касе боша, апай, хоҳар, додарай, бубин, бародар азиз, муддат чи аст? Бояд проект ман кор кунем, бояд проекти тиҷоратӣ. Хоб, проекта хеле муаррифиш мекунем. Проект хеле хуб аст. Ман ки ваъда дода наметунем, ки оё ҳамкор мешем ё намешем, лекин боварам, проект маҳсул мешавад. Вале нигоҳ кун, пеш аз он шумо даъватотон даъватои хуб шавад, шумо чикор кунед? Коре кунед, тараф конҷикор шавад. Намедонам, дӯстотай, акатай, бародартай, як шиностай мехоҳад даъват кунед. Хеле шид, агар дидагиам, ки ҳад як сал занг зад ба як кофе, як телефон бишнед, занг зад, хеле шид, наҷамта мехоҳад бинед. Ҳамуда як робита бисоз. Вақте ки мерамешин, чӣ гап мекунӣ? Авиш мегапҳои худтона. Салом алейкум. Ва дар ахири суҳбатот: бародар азиз, як проект хеле хуб аст, занг мезанад. Ҳамин қадар шояд битонед, ки як дар фикр, вақте дар фикр зад, занги шуморо мунтазир мешавад. Вақте занг задед, исоби ина гуфта будем, фалон гуфта будем, ки бар як масъалаи кори чикоре, чикоре не тараф шумо фаҳмидед, тараф як кам як конҷикор шавад, даъват шумо натиҷа хуб мешавад. Баъд профессионално роҳа даъват. Лекин намедонем, бисёрҳо дар даъват илтимос ҳам мекунанд, зора ҳам мекунанд. Ман намедонам, шумо мекунам, дар фикр тамоми ма мекунам, хай биё, як биё, хай як биё, хел намешавад. Ҳамин хеле одамо худшон ҳамин бизнес дар карда нестанд, мефаҳмед? Ва худо шоҳида, ин бизнес 55, 60% муваффақият занон аст. 55-60% муваффақият намекунам. Ман пули дунё дардем, занон ҳастанд ва хеле фаъол кор кунед. Ман ин шахс чикор кунем, пешниҳод кунем ба вазифаи, чун даъвати шумо ҷавоби чӣ мешавад? Мусбат мешавад. Роҳат чӣ хеле ки намедонӣ, як даъват, як даъватнома даъват мекунӣ, ҳамин хел ҳамин даъват аст. Яки даъват, даъватнома навиштагӣ нестанд, ки чиай чиай, ки чӣ хӯрок мехӯрем. Ҳамин хел, ҳамин хел тараф конҷиков кард, то чи хеле карточка нест, гапо чандта ҳуҷҷатҳое ки бояд. О, як гапи дигар ҳаст. Нафаре ки мехоҳӣ даъват кунӣ, ва ё медонед, ки шумо кор дар кор мекунед, вале ман як таҷриба кардам. Яке аз ҳамсояи бачаи давлат медонист, дидагӣ буд муваффақиятро, медонист, ки ҳамин коро ма кор мекунем, ки намедонист дарунда чӣ гап аст. Ман рафтам, як кас вохӯрдем, салому алейк кардам, гуфтам: ду савол қад пеш омадагӣ. Якум савол, ки худ хуб аст, саломат хуб аст, худоро шукр, шукр. Дуюм савол меомадам, ки коре ки ман мекунам, мехоҳам профессионально бифаҳмам, ки ман чӣ кор мекунам. Ту чизҳое ки медонӣ, ин чиз нест. Ту чизе ки медонӣ ва фикр мекунӣ, ин чиз нест, вале ман чизе ки мефаҳмам, дигар. Барои ин ту мара медонӣ, ки ман чӣ хели шахсиятам, чикор кунам? Ман дар якним соат вақт дар корам, пага метавонем, ки дигар. Баъд дар даъватҳо баъзе чӣ мегӯянд? Агар вақт дорӣ, биёй. Хеле намешавад. Вақте ки шумо гап мезанед, мо мегӯем, ки престиж дар қабл, яъне престиж дар кадом бояд мекард? Дар ҳолате ки кай метавонем вобихӯрем, ё ки дигар як хел мегӯем: кай вақт дорӣ, биёй, ҳамкора бинем. Хеле намешавад даъват. Ин аллакай хеле чиз ниёз аст, аллакай чизи ман вақт надорам. Барои кай метавонем якҷоя бибинем? Пагаи рӯз дигар, пеш аз рӯз хуб, баъд як ё хеле медонем. Вақте ҳамига шудам, бисёрҳо чӣ кор мекунанд? Хато мекунанд. Кай агар вақт дорӣ, биёй, ки нагӯшем дар даъвати оянда. Чикор кунем? Бигӯем, ки кай метавонем вомехӯрем, якҷоя бинем, оиди проект ишин суҳбат. Вақте муайян ки фалон соат биё, нашада биё, фалон. Яъне чандта чизҳое ки ҳаст, зиёдшуда аз даъватҳои қайчида ҷавоб намуд, информатсияи набудем дар даъватҳо. Ва даъватам бояд чӣ кӯтоҳ бошад, ва шумо бояд даъват кунед. Урӯз ҷаласаи хеле хуб доштем, як гап хеле хуб фаҳмидам. Дар ҳама кор дигарро ҳар хел коро чӣ мешавад, даромад чӣ мешавад, лекин одаме ки кимиё кор мекунад, чӣ даромад мешавад? Забонаш даромад мешавад, даҳонаш даромад. Агар шумо гап назанед, тамоми ҳамин даромади мо дар даҳони мо аст. Мо даъват накунем, мо гап назанем, мо нафаҳмем, информатсия нарасем, маълум намешавад. Ва шумо бояд гап занед. Чикор кунед? Профессионально ёд бигиред дар бораи санъате ки шумо мехоҳед кор кунед, чикор кунед? Бишинед, камкам бо фамилия бигиред. Ака дар network рӯзи як, рӯзи ду, се ин кор, ин кор ай, ин як бахши аз кор ай. Чун замони шумо офис меоед, хоҳиш мекунед, ду се нафар нашунед, суҳбат накунед. Намедонам, як рӯи сайт дуромада ё гирифтани сайт намедонам чӣ хел маҳсулотро нишон додан, ҳамиён кор аст. Замони ҳамиёнро ки боварӣ зиёдтар мешавад. Аз рӯзи аввал шурӯъ кунед дуромадани гирифтана дар рӯи худтон, магазини худтон, сайти худтон ёд бигиред. Вақте як савол мешавад, ҷавоби шахс пайдо мекунед. Он ҷо шумо забони русӣ метавонед, тамоми иттилоотро аз рӯи шумо метавонед барои шумо медиҳед. Ҳамиён кор ай, чита як омӯзиш гирифтан, пай дар пай фаҳмидан. Худо шоҳида, ҳар вақт дар замино тамошо, ҳар борда ҳар чиз дига мефаҳмам, ҳар чиз дига мефаҳмам. Нуқтаи якума гап задем. Коре кунед, ки эҳсоси хуб дошта бошед. Дар даъватӣ чикор кунед? Бовар дошта бошед, бо боварӣ даъват кунед ва бидонед куҷо даъват мекунед. Аввал худтон бирафтем ба қадри ин кор. Замон ки намефаҳмем, дарк намекунем, даъватӣ қимтон мешавад, сахти бад мешавад. Намедонед чӣ хели даъват мекунед. Баъд ҳамин ҳавиятӣ намешавад. Ҳамин даъват доираи нуфуз, ёки доираи боварӣ. Мисол, ино ҳар фарқ дорам. Доираи нуфуз ино чизе ки шумо доираи боварӣ, чизе ки шумо гуфтед, мо мисол бисёри ҳамин даъватҳомо масалан, ё ҷо фалон ҷо, ин доираи боварӣ. Аммо доираи нуфуз, мисол, доираи нуфуз хеле бо ӯро мо пеш табор нест, ҳар таъсир дорем мо бо ӯ. Доираи боварӣ нест, доираи нуфуз, яъне чунки мо рӯи таъсир дорем, нуфуз дорем, як вақт моро ӯ мефаҳмад. Мо бояд ино ҳамдигар фарқ доранд, доираи боварӣ ва доираи нуфуз. Шаклҳои даъват ино бо ҳам чӣ аст? Ма як дар аввал суҳбат мо гуфтем, даъватҳое ки замони пеш мекарданд, ҳозир даъватҳо ба фикри ман, то ҷое ки ман таълим карда баромадам, ҳозир вай нашудааст. Барои ки аз мардум дигар дарк кардаги, фаҳмидаги, медонанд, ҳамин хеле гап зад. Ман ҳамин хеле мекунам, ҷавоб додем. Ки ман кардаистам, гуфтам, таъсир додем, ки бикунем. Ҳамин нафаре ки нуфуз дорем болотон, ман ин бародар азиз, ман бо як проект хеле олӣ, хеле ҷолиб кор кардаистам, проект проекти хуб аст. Айнан ин проекти мощный аст. Ҳамеша ман муаррифӣ мекунам, чун аҳли шаҳр ман бояд муаррифӣ кунам. Чизе ки барош пешниҳод мекунам, шаҳри хоб мезанем, метавонем проекта. Воқеан як дарсҳои хеле вақти мо бифаҳмем, дарсҳои ки ёд мефаҳмем, барои худоӣ нест, ин барои шумо бояд таъсир навад. Вақте худмо таъсир ина гирифтем, баъд метавонем таъсир фарасонӣ. Инам хеле ман мегӯям. Ки намедонем, даъват ҳама услуби як хел даъват ай, аммо тарзи ҳис, яки нобоварӣ ина ё фарқ мекунад. Агар ин ҳеҷ чиз роҳ даъват мекунам, хуб даве ҳо салон хеле кор дорам. Мешинӣ, ҳамта мефаҳмам. Ҳар нафаре ки мисол таъсир дорӣ, ки хуб мекунад, ҳамта даъват кунед. Бояд шумо дар даъватҳо воқеан бовар. Вақте боваритон кам мекунад, аз бишинед, 5-10 дақиқа хита чикор шуд, ҳамин настройка шуд, ҳаст як чиза бардошта, мекунед ӯ даъват. Мисол, фарз кунам, ман саволи мушаххас кунам. Шумо мисол як нафаре аст, ки дар синни сол ано калон, як ҷои хубам кор мекунад, як мақсад ҷое ки дигарамои эҳтиром мегузоранд, ҳар кас ба роҳатӣ ба ӯ суҳбат карда наметавонад. Ҳала мисол ба ҳамин хел одамо мо бояд чӣ хеле кунем? Чун як бизнес аст, ки мо кардем, дарк кард. Ҳамон фарқ, ҳамин савол аст. Ҳамон нафар чанд қадар даромад дорад ҳафта як моҳона? Тақрибан ки зиндагӣ хуб аст. Ман хона дорам. Тавсияро барои шумо намегӯм, ки наметунам. Ман ҳамин дар дилатон таъсир мекунам. Аллакай мегӯ боварӣ мо дига хел аст. Боварӣ дига хел аст, аз ман воқеан дига хел аст. Масалан, ман он хел ман бовар доштам, хел надоштам. Чӣ кунӣ, ту бовар дошти, ман надоштам нисбат ба ҳамин кор. Вале ман дар фикр таъсир мекунам, нафаре ки моҳона то 5000 доллар даромад, ман любой кас нафар гап мезанам. Моҳонаро нобошам ба кадом маъно ки ман проекти барои бифаҳмонам ҳафтаина метавонистам кор бигирам. Он тарафҳо ҳастанд ки бо 5000 даромад дорам, вале хеле афсӯсна пул мегирам. Лекин ман имконият кор мекунам, ман имконият барои пешниҳод мекунам ки аз он кор 10 баробар хубтар аст. Вале ҳамин нафарро шумо нигоҳ кунед. Дар даъват кунед, як эҳтиром бигузоред. Ҳама нафар вақти айхто майда ё поёна мо бояд чикор кунем? Эҳтиром бигузорем тарафда. Яъне ҳурмат чиро ба ҷо биёред. Намедонам хеле тахтибат гап назанед, эҳтиром дига медонед чия. Як эҳтироми хуб бигузорем, таъсири хуб мекунем. Калом бошад, намедонам шояд даъват калом шояд хуб мекунем, зиндагӣ бошад, вале ман боз такрор гап мезанам. Вақте гап мезанем, чун акай, амакай, қағаз, ман як муддат як раис буд, раис кор кардам, вале аз тарафи шумо калонтарем, медонем, мефаҳмем, ман ниёз ба машварати шумо дорам. Хуб мешуд ки ҳама як чизи сабақро ҷудо мекардем, ҳамин кори ки ман як медидем. Як назари хита мефаҳмидем. Чӣ назар доред? Вақт ҳамин хеле як бача даъват кард, омад ҳу марда, ки худум дошт, худо шоҳид аст. Ҳамин хел даъват кард, омад, дид ки ин кор барои мо аст. Ду рӯз дошт мефаҳмам, ман ин кор чӣ аст? Диги ҷавоб нест. Баъзе замон меояд, як чизе ки мефаҳмад ки зиндагӣ нест. Ва як масъалаи дигар. Як масъалаи дигар бисёриҳо чӣ мекунанд, ҳоло ман намедонам. Хеле ман бисёр эҳсос мекунам, да? Тараф кам хеле дар пайгирӣ мегӯяд ин мавзӯъ, лекин хуб аст кардан. Вақте ки хеле чанд та пешниҳод мекунӣ, хеле хубию гапҳои хубӣ ҷанбари круга мебинад, дар 40-50 соли умр хеле круг ва хеле гапҳо дидагӣ нестае ку бисёри якам акар шубҳа мекунанд ҳамин масъалада. Бисёре айчи айчи як роҳи рафтагие ки сахт нишон додагианд, роҳи пулкоркуниро сахт нишон додагианд, намедонам истифода бурдагианд, ҳамеша намедонам канда хӯрдагианд, килат кардагианд. Вақте ки мегӯӣ бародар ман дар баратон ку кам кам шубҳа мекунам. Ин хуб аст, но ҳамон ҳолат шумо чикор кунед, бародар гӯш кунед, ин масъаларо бозш кунед, бифаҳмед ки ака ин гапа ягон чи нест, чи бовар мекунам ки чи ҳаст, ин бовар ин чи кор ки мекунӣ, ин кор хеле нест. Кам ака ин масъала бисёри шубҳа мекунад. Мегӯяд ҳеҷ чикор набуд, то ҳол ки маро бигӯяд бача биё кӯмак кунед, ки мардум меояд кӯмак мекунад, кам ака мардум кам шармида шуд. Барои ҳамин шумо чикор кунед, ин масъаларо хуб диққат кунед, биред нагоҳ ҳастам пешниҳод кунед. Ҳамин хеле даъватҳое ки ман гуфтам, даъват мекунед, дигар хеле даъват мекунед. Марҳамат. Мера даъват мекунам, мегӯям ки ки мешавад ки бо омада маро даъват мекунед. Ай хона бе хона нашавӣ. Ки барои раҳ бурдат мегӯям. Ту дар Италияро нести. Даъват мақсад ҳамин аст ки надидани хеле гапи хеле чизора. Мегӯям мо дидем, ман ин дубора мешавам. Вале шумо аз пеш даъват мекунед, то гап мефаҳмед? Даъват кардам. Ки мегӯяд ки худ як камбағалзан бо дар видео рафта карда. Мефаҳмам гапа. Муҳаммад, ҳоло пеш аз гаптон умртон дароз, мо хурсандем ки даъвата сар кардем. Ин як масъала. Масъалаи дуюм ки ужаи одамест ки ба намхелӣ даъват мекунӣ, ду тарафаш рафт, пас пул гирифта. Ана он тарафаш навбати шумо. Хуб аст. дар бораи ҳамон ки хона пайдаст наравад. Нигоҳ кунам файсалия да ман ба ҳама дахл дорам. Вақте чанд та гапҳои гуфтем ки зиёдтар чикор зиёдтар гапҳои дуруст хуб омонед. Даъватҳои мо худо дар он хато нестанд. Ҳама шумо даъват мекунед, даъвати хуб мекунед. Гап дар хатобӣ нест. Гап дар ҳамон ҳеҷ ниёз нест, гап дар ҳамон чиро меравад. Гапҳои зиёдтар меравад ки ҳамон гап мақсад дагон мекунад. Дигар намефаҳмам тараф. Пас саволҳои зиёд ба ман баъд ҳамин гапҳоро мешунавам тараф шумо. Вақте даъват мекунед, Ман як кор мебарам, зиндагӣ олӣ мешавад. Ҳамин гапҳо гапҳое ҳастанд, ки ба фикри ман инсон дар кори хеле қабул кунад, масалан, дар дурумат фаҳмо, ки ман ин шанса метавонам, зиндагӣ хуб мешавад. Ин гап дар ният меорад, ки кадом ниятка даъват мекунӣ. Гуфтан дар кор, ки ман мисол кор миллионер мешавад, ин мешавад, ҳамин гапҳо чиам да зетиам. Баъд ҳар кор мекунӣ, таъсир дорад. Ду бор таъсир меояд, тоқат намекунам, баъд ҳамин гапҳои зиёд мефаҳмам. Лекин ин гапҳои шумо гуфтагин, ҳамин гапҳои зиёд гап мезанам. Ва ё дар даъват намекунӣ, мисол ман кор мекунам, миллионер мешавам, ки бояд тараф тафаккур мекард, гапҳо мешуд, хеле гап фаҳмидагӣ нест. Миллион мегӣ, зиндагӣ кардӣ, баъд хеле гапҳо мезанам. Ҳамин гапҳо мешавад, масалан, ҳамин вақте шумо гап мезанед, ки ҳамин даъват гуфтем, бояд ҳар хел даъват шавад, вобаста ба ҳамаи одам даъват мешавад. Як зани хонашино бибин, роҳат аввал як кам акар пеш аз даъват мо чӣ дорем? Пеш даъват дорем мо. Пеш даъват чи? Ҳамин интихоб кардан, як рӯза. Абиса шумо тараф агар бихоҳед интихоб кунед, ҳамин пеш даъват мо мефаҳмем, ку кишоварзӣ, саноатӣ, технологӣ, ҳамира чанд ин ҳам хеле фаҳмонед. Худтон ва чӣ гуфта будам, бисёр одаморо ман ҳамеша меёрам, аз ин зеҳният мегӯм, даъвати кишоварзӣ меёрам, ба ин зеҳният мемонам. Ҳамин чанд та мисолҳо, мисоли телефон меёрам, мисоли ҳамин самолёт, мисоли ҳамин заводу фабрика, мисоли ҳамин роботҳо, роботҳо меёрам, то баъд мефаҳмам. Бибин, вобаста ба ҳамин гапҳо корҳо фарқ мекунад. Мебинед, ки бисёр аз корҳо сакратан инсон дига шарм нест. Одам дига чи мегӯяд, чи як як корхона одам аст, ҳам як робот аст. Ӯ на хӯрок мегӯяд, на авқот мегӯяд, на ойлиқ мегӯяд. Кор инсон оҳиста ҳамин корро хеле меоризам ҷа. Ҳамин тарзи фикр танҳо фарқ кард. Шарм нест, ки инсон бояд ба арак тараф фикр кунад. Шарм нест, ки бояд ба кори вазин хеле кор кард. Ӯ ана инсон ки тараф тайёр шуд ба камтар. Вақте ҳамин гапҳоро мегӯяд телефон, ин мегӯяд, ки интихоб кардан. Пас тасаввур кун, ман як кор доштам, як кор камтар, ман фарқ кардам. Пас роҳат чикор кун? Пешин тараф омода шудагӣ. Ин мегӯянд, ки пеш даъват. Ин даъват нест, пеш даъват кард. Пеш аз даъват кардан ҳамин гапҳоро дар мезанад, суҳбат мекунӣ, чӣ мекунӣ, баъд роҳат даъват кунӣ. Вақте даъват мекунӣ, боя бо ба тамоми чиз мефаҳмонад, ки пас мешавад. Фаҳмидем, ҳамин даъватҳое ки мекунем, як ҷай даъват кардем, дуюмишам дигар хел даъват кунем, дигар хел, ба кадом маъно, дигар хел як умеди кар даъват кунем. Як секрет агар мезанам, як секрете, ки ҳама вақт ҳамеша ҷавоб медиҳад. Ин секрет чист? Шумо кадом вақт метавонед, ки даъватҳои хуб кунед? Ҳамон вақте ки як рӯз тамом шудӣ, рафт, ҳамин энергия хуб аст, кадоме ки барнома чизи муваллид зиёд бошад, ҳамон ҷо шуда бия даъват барои тамом ҷо шуда бия даъват кунад. Нигоҳ кун, инҷо пага аллакай рӯз дорӣ, бояд ки даъват дигар буд. Ун савол баъд боз бия та дигар даъват, дар ҳамин баъди барнома чаро бия даъват кунам, як даъват дигар. Ман барнома холӣ намешавад пайдо кунам. Ҳамин муваффақ шавед, вақте ки ҳама муваффақ шавем, дигар муваффақ шавед. Дунболи чизе, ки одамо ки ҳастанд дар як барнома, ман хеле одамо ташкил намекунам. Одаме буд, ки як офиса, як таҷриба шудагӣ, як бугум ҳамин як одамак ҳамин рӯз меомада, ҳеҷ чиз на даъват намекунад, ҳеҷ чиз ҳам фақат даъват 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 намекунад. Баъд як бача кор сар мекунад, баъди омӯзиши дӯстон, баъди чӣ кардан, дар як рӯз 9 та даъват мекунад, як рӯза 9 та презентатсия мегузаронад. То ҳамин зана на он презентатсия ҳам ха мегузаронад. Баъд ҳамин як та ду та филмро қабул мекунам, рӯи пештаёр ҳам масалан камера. Баъди занаке ки истифодаги ҳамон даъват намекардам, чанд қасид вақти апардон ман презентатсия дорам, боз як кас замира мерам, мегирам, меёрам, иша ҷавоб мета, иша прозим мегирам, бо мегирам. Ҳамин дар як рӯз ҳамин зана панҷ нафар ҳаминам меёрам, бо ҳам меистад, бес мега, бо чикор ки ҳеҷ рӯз 5 нафар нафар гуфтам омадам. Пагah ҳамзана 5 дига хел даъват мекунад. Бибинед? Номус мекунад. Унҷа ҳамин қаме гуфтам ки намонда. Яки 5 нафар мефаҳмед, унҷа хеле таъзиз мекунад ки биёд масҷид. Як нафар шумо ки кул меофтад. Бояд он нафар пайдо шавад. Кия? Намедонам, ҳамеша таъсир мекунад. Ҳоло шида як нафар ки дар як панҷ шаш та 15 та даъват мекунад. Ман ҳамон кас устод ҷавонӣ. Хеле дига ман ира. Як рӯз 15 та монда. Ака Абдулхайр, не? 30 та мео. Натиҷа мешавад. Охи муваффақ шавем, мо ин бачаҳо биёем муваффақ шавем. Мунтазири чӣ? Чиро аз дидани аз чӣ дорем? Дар як рӯз ба фикри шумо агар шумо даъват кунед, устод намегузаронад забони шумо, устоди дигарро. Мегузаронам. Ҳамин рӯзи даъват рӯзи шавад, даъватҳо ба ҳол тарафи шумо бираванд. Устод худошон инҷо пеш даъват мекунад, яъне бигӯяд ки ма банг 10 та шумо ресид. Ҳаминҷо 28 намекунед, пеш яъне 16 да мекунед, лиллаҳи раҳма устима. Ёки не 82 болои ҳаққи хеле уҷа қисмат шавада уҷа рӯшти. Ҳамин пас ҳамин даромадои чира дидем, намедонам, сула гуфтан нагуфтан, шок шидем ки занашон ҳар 3 моҳа 1 миллион доллар пул пул мекунад. Тачин тачка ҳамон мегӯяд ки муваффақ шавем, биёем муваффақ шавем. Мунтазири чием? Занашон тасаввур кун, хеле кор мекунад ва ҳар 2 моҳда якта дута мудир хун мегӯяд. Ман тасмим гирифтам ки як ҳадаф мақсуд нагар мезанам, тасмим гирифтам ки яке бо камай мекунам ҳамиша ку худоро шукр. Ҳамин 12 моҳда 12 та мудир мегирифтем. 12 та фикра бахровадим, аз 12 ҷо даромад мегирем. Ин муваффақ шавем, ма мегӯем муваффақ шавем. Дунболи чием? Ина мегӯян кор, ина мегӯян фақат даъват. Ва мешинем ҷидал мекунем чира? Баъзеҳо ҳамин октябр мекуван як касе даъват кунанд, мекуван. 20 миллион миллион тариф дорад. Даъват кардан 20 миллион. Вазифаи мо бозам такрор шавад, даъват кардан, шанса пешниҳод кардан аст. Кардан накардан дар дасти мо. Худои гума ва шумо анҷом додем. Кори ма буд кардем. Ина меба. Сахт надем. Бо худо шуда муваффақият ҳамин қасрда ин буд аслӣ. Ҳеҷ кор кун надорад. Нафарон камакак мефаҳмам. Нафарон камакак дигар чемада медонем. Камакак нороҳат мешем дарунӣ. Сабаб шавад ки дар бадин наздик мебинем. Нагирем бадин наздик. Тараф ро пешниҳод кардӣ. Вазифа анҷом додӣ. Бисёр хуб гуфтед. Як рӯзе мерасад ки як рӯзе мерасад ки муваффақ мешем. Шумо вақте ки даъватшо кардагӣ ҳастем, шумо бигӯям ки кори хуб ҷавона нагуфтӣ, бо дили пур мегӯед. Гӯш кун, пеш аз ин нафар ма кардам. Вақте нагӯши чӣ мегӯям? Ҳама фикр мекардам, ту намекунӣ, бармегардам, мегӯям гӯш кун, чӣ ҳақ дошта ки ман фикр кардӣ? Чӣ ҳақ дошти ки ин ҳамин имконият аз даст ман нагузорам ки имконият. Ба хотири ҳамин чӣ кунем, даст мекунем, баъд бузи ҷон омада. Вале як чиз мезанам, ҳама ки он корхонаҳо сокращение мекардистанд. Сокращение мекардистанд. Ӯзан зина ҳам мегӯям, мегӯям ки бовар худоро шукр мекунем ки таваллуд кор мекунем, худоро шукр мекунем ки ҳамин ном дар чӣ набуд, чиро набуд. Расида қувваи корӣ нест. Худо ниёз дорад, ниёз дорад. Ҳолам мефаҳмам, як хело шаку, ҳамин шок мешавад, а? 16 000 16 бовар кунед, куҷоро ки ман эҳсос кардам, фақат кор карда. Як сол эксперимент худ мо дар як волнаи рушд мемонем. Кадоме ки ҳамин 20 миллион мегӯям даст мекунад, бармезанад, медрояд, 6 моҳ пас, 6 моҳ пас даромадаш стабильно болои 3000 доллар мешавад. Ҳафта ина стабильно 3000 доллар мешавад. Дерде 6 моҳ пас. Агар ки ходи Ва тасаввур кунед ҳаминҷо намедонам 15-20 нафарем. Ҳар рӯз агар 2-та бошад саволӣ чия мешавад? Як аз ман карда ки шумо бахшиш ба хотирам дар дига ман мегӯям ки узбека даъват накард, тоҷика даъват кард. Ё ки 16 сола даъват накард, 70 сола даъват кард. Ҳеҷ кас моро ман накарда. Бисмилло, ҳамин як лавзум. Як хело 70 сола дорам, ба мегӯяд ки даъват мегӯяд надорам. Ӯ 70 нафар даъват карди, тамоши баъд надорам. Хеле на баъд нафар. Ман хеле мефаҳмам. Ман будам дар худо шуда ҳамин ҷо будам. Нороҳат намешудам. Ҳамин ман инҷо даъват кардам баъд дорам. Мегӯяд ҳар дар бесите дӯсти даъват дар нама дӯст. Ҳамин будам нафароне ки ҳамин мехостум бошам, ҳамин алам мекард, дард мекард, ҳамин дарунӣ дард мекард. Шояд ҳамаи баъд дар буд, ман мефаҳмам. Буд замони гузашт ки ҳамин кор мазият кард. То замони ки пешим дар ҳамин кар дунболи баҳона будам, дунболи чизо будам, саррима будам. Замоне буд Муҳаммад ки дилатон сард аз компания шуда ба хотир дил аз берун аз компания вале ман барнагардид. Набуд, ки нарасида. Нисбат компания нашид, нисбати одам. Ҳамоно хай савол чӣ мешид ин масъала қати агар накунем, аммо дар аввали кори камака ҳамин мо дар ҳудуди кор мефаҳмем ки пеш аз ҳар пеш аз харид шудан фаҳмидагиам ки аз ҳамин таҷриба натарсем. Мисол ба чӣ хотир мегӯем? Ба хотир ки хай табиат намегӯяд. Ду ҳарф мо мегӯем дар хубии ту. Ҳатто ин баъзеам хеле мегӯянд. Як кас мехоҳад, як кас намехоҳад. Хуб ки чӣ мегӯям, мавзӯъро сахт нагир, бирад дунболи баъдӣ, як кас дигар мунтазир аст. Ҳамеша бо рӯзҳои ҳам мисол меорад, сари дӯсти ту нашуд, сари дӯсти дигаре. Як кас дигар мунтазир аст, ки ба худо як дуо кунед, худо як фурсат медиҳад. Вақте шумо пешниҳод мекунед, худоро шукр мекунем ки ҳамон фикр мекунем пайдо шуд. Вале замон шумо пешниҳод намекунед, ҳеҷ дигар намекунед. Такрор кардам мезанам, чун ҷаласат дорам, бояд барам дар инҷо офис. Якум пункт пеш аз ҳама вақти худро бисёр сарф накунед, пешниҳод кунед кор дарёфт кунед. Наздики худро пешниҳод кунед. Чема 20 тараф пешниҳод кардан, 20 тараф пешниҳод кардан, наздики худро даъват аслан қабул накунед. Медонед ҷои дуруст аст, бояд дуруст бикард биёд. Як хел ки мақсад гапҳо сахт аст, як хел гап мекунад, ман бифаҳмам ки пешниҳод ният ҳамин. Бу фаҳмам ният чист, 10 сана ки бирад мешавад. Аслан дар асл агар шумо дарк кунед, бифаҳмед ку ҳамон нафар биёд, худо шуда дар кори шумо пеш меравад. Гурӯҳ агар бу худо шуда дар дисат мешавад. Барои чӣ? Барои ки тараф харид мекунад ку мардак гурӯҳ замони мардумдор харид мекунад, рафчо чидагиаст. Яъне сел информатсия мегирад ку ҳамон рафчо чидагиаст. Кора сар мекунад. Чизое ки шумо барош мегӯед ки вай қарздор чидагиаст. Ман намедонам ин сад пурсидам. Барои ки медонам ман куҷо даъват мекунам. Ман аз менеҷерам, ҳамаи мо шумо менеҷерем. Тасаввур кун, компанияи ҷаҳониро фармон мекунед ки заказ ку ба номи фалон фалон маҳсулот аст. Ман хеле хуб хуб гуфта заказ мекунам, ки шумо пурсидед. Заказ мекунам, завода, завод мегӯяд ки хеле ба фалон маҳсул тайёр кунед. Тасаввур кун шумо куҷо ҳамкорӣ мекунед, куҷоро заказ мекунед. Хоҳиш мекунем бирасем ба қадри неъмате ки Худо барои мо додааст. Мефаҳмед? Бирасем ба қадри ин чиз. Ва бисмиллоҳ мегӯем даъват кунем. Тараф меояд, рафта чиза гирифтем. Омӯзиш мекунем. Ҳатто кӯмак мекунем. Ҳатто ман нафаре ки нав харид кардам, мегӯям бояд намехоҳам чиро. Мисол гуфтем ки ҳамчунин вуҷуд дорад, як ҳаракат аст. Ягон чиз дигар нест. Ҳамин севда информатсияро барои 10 сол дар беҳтарин мисол кунед, ягон чиз намефаҳмад, хеле фаҳмта намефаҳмад. Нест ҳам чизо. Вале благодари ки нест, чизҳоеро мефаҳмад ки ҳамон опять чизо дина ба ҷаласа гуфтем ку ҳамон мо фикр кардем ба кор. Хуб кадом дигар намефаҳмад, ба камоли аблаҳӣ мерасад. Ҳамин чизро агар кадом дарк накунад. ки ҳамчун як имконият ки ба худо омӯзиш мекунӣ, кӯмак мекунӣ, дастгириш мекунӣ, мисли ҳам кӯдакай намедонӣ, тайтайкубош мекунӣ, роҳгардонш мекунӣ, не бача, ҳамеша то муваффақият дар баршӣ куҷодаи ту ба худо дигар кор кунӣ. Мо пас намезанем, мерем, чикор мекунем, барнома мекунем, бира анҷом кунем. Як моҳда баъд 80,000 маош мешавад, вале як шанс ки даромад аз худш кор. Барои ин бовар кунед, дар даъват бовар кунед, ин кор кунед, ки аз ин дурун эҳсос вақте мебурад, дурун берунда энергия мешавад, энергия хуб мегузарад. Ҳеҷ вақт илтимос бовар накунед дар даъват, персонально роҳат таваккал ба худо бугӯ, вазифаи худои вазифаи пешгир кардан ман мекунам. Ва дар чӣ кунем, ҳадди ақал ҳафтаи се чор та фурсат шавонем, ҳафтаи се чор та фурсат. Ягон ҳафта агар нашавад, фурсат намекунем. Ҳар ҳафта агар монем, 3 моҳда ҳар як нафар ки нав кор сар мекунад, баъд ин ҳафтаи ду нафаршон тавсия мекунад. Таҷриба аст. Шумо 3 моҳ вақт доред, ки 3 моҳда бояд чӣ кунем, ҳар як аз ин бояд, чун нафаре ки тоҷик хеста Москва дар 3 моҳ 60 нафар ворид кунад, 3 моҳда 60 нафар, якум рекорд задаги ҳама бо дар чин ҳамо ин рекорд як аз дига задаги, дар 3 моҳ 90 нафар ворид карданд. Даромади дар 3 моҳ 5000 доллар бардошта, 5000 доллар дар 3 моҳ. Чикор кард дар 3 моҳ? Асли нетворк созмони пайгири харид омӯзиш, ҳеҷ чизи дига нест. Созмони пайгири харид омӯзиш даъват аст, 20 миллион буд. Ин ҳамин кор ҳастам максимум 3 моҳ хоҳиш мекунем. Баъзан чизо, яъне ман медонем, мо ахиро гап гап мезанам, ман заҳмат мекунам, ҳама вобаста ба ҳамон қудрати худаш проблем дорад. Дар асл проблем нест, вуҷуд надорад, ҳанӯз кам кам масъалаҳое ки бояд ҳал кунем. Ин худованд дар қуръон ки ман бо шумо масъала меорам, вобаста ба қудрати шумо дорам, ҳеҷ вақт аз он ҷо намеорам, то что манам ба аслин дорам. Баъзан масъалаҳое ки бояд ҳал кунем, ҳамон қудрати худованд дод, ҳамаро ҳама кардааст. Нагӯ ин проблема, ин проблем нест, ҳамаи масъала ки бояд ҳал кунем, вале ин корро анҷом. Даъватҳоро чикор кунем? Гуфтем пулто ваширин персонально. Ман медонам, бояд проект хуб кор кардем, мехоҳам проекти он пешниҳод кунем, ки сарфам ҳеҷ гарантия намекунем, то ҳамсол мешавад, намешавад, но ин проект бояд маҳсул мешавад, бовар дорем, бояд маҳсул мешавад. Дастнома ҷуда хайр мекунем, бибинем, як хайр вақтдорӣ нест. Ҳамин ки даъват мекунем, худо сар натиҷа хуб мекунад. Боз ягон ниёзо боша, ягон чиз боша, ягон аз тарафи ягон кӯмакҳо боша, мо боша барои маймаҷон ҳатман бинем. 3 моҳ ҳамеша ҳастем, ягон вариантҳои чиз пеш мезанем, худо сӯҳбат иншоалло. Шумо Савдияро мешиносед? Адинаро? Не, бисёр мусоҳиба мекард. Ҳам қисми ба. Ама бисёр мехоҳам ки ҳамро ворид кунам. Вале Биги, мара мешиносам. Барои шумо ҳам мехоҳам, барои фарзандон. Акма дар ҳақиқат мехоҳам ҳамро ворид кунам. Ба ҳама ҷо худам расондам, дигар ман намедид. Бо ҳозирам барои ҳамин нести 30 сол чаро берун. Ман як таҷрибаро бинам, то воса бигӯяд мамнун. Бача аввал ма даъват кардам, Наима Раима даъват кардам. Се ҳамин қавазат чӣ буд, ки мехостем кӯмак кунам, ҳамин талош кардам, ҳатто намедонам, телефон кардам, масъалаи ҳамсои кор аст. Ба чанд та савғо хурда накард. Ман гуфтам, таваккал ба худо, ҳамин дар дини худо ки хеле хита пайгирӣ кунед, ман метавонам пайгирӣ намекунам, намегуфта дигар. Давом додам, давом додам. Нафаре ки дар байи ман худо шуда, дар байи шумо нафаре бошам, мехоҳам бошам, онҳо ҳатман мешаванд. Шумо просто давом кунед, ҳеҷ вақт стоп накунед. Давом додам, давом додам, давом. Ман курсам анҷом додам, система сохтам, офис гирифтам. Ҳам нафаре ки даъват мекунад, даромадош расид моҳ 750,000 доллар моҳона даромад дорад. Дафтари моро даъват кард, боз 5 нафар даъват кардам, омад, интервю ва ба шукр кор додам. Савода дохтам, савода, ровадим офиса, офиси люкс буд. Дидам офиса, ҳайрон шудам. روز اون بچه من تعریف کنم این کیه همون افرادی که بعد میان بچه من رو دعوت کردم دعوت کردم شیوخ شدم هر شب گفتم که افراد شناسان منصور بچه من رو واسه این تصمیم ما خیلی رفتار نکنید که اینو دعوت کنم افراد که منصور شدیم که دعوت کنم اولی دعوت کردم همین جا سلام کرد سلام علیکم رحمت سنگ آمد همین خدا بود که افراد زنده یک قبل رفت چون انسان چون دیگه سریع انسان سریع که آیفون خرید هدف زد پیشرفت خوب کرد دیدی که انسان دیدی که برایش رحمت بود برای که اگر تو مقصد هم تو میکردی ما افسون تو بودیم نکنه دیگه مثل که تو را نیت من بچه هم خونه کنه من خود این بیرون باید شما این را خواهم ماشین از تو رفتم ماشین خرید مثلا این پاسپورت اکثر این ماشین خرید باید گفتیم ما داریم باید یه رفت ماشین تولید می‌کردیم از این اونجا نیستم و بعد مجموع چی رفت ولی میگه برای چی بفهمم برای که اگر شما دعوت نکنید که شما موفق بشید میگم ولی معنی راحت بود حرکت کن یا میزن رو به خیلی تمام داره بیاد که مثلا سیمین اتم رو پاک بسار افتمان همونجا بگیم بیرون شد سیمین اتم میتونی سب کنیم ما خیلی صحبت کنیم دوستان میفهمم باید ما دوام برای همین دوام تا اینطور هم نیست یه هفته میشه و قانون آقای هفته هست تعهد میتین از این ویدیو که هنوز چند تا خدمت میگذاره شما چند تا میمونه کی همون شهلا میتیم شفا میتیم موجودم خیلی خیلی کو از خیلی خیلی هستی بشین که دبل ما این هفته کپوزه میمونه یعنی هفته پوزه میمونه اوکی هر روز میمونیم وقتی میگم بگو آخرین خیلی خیلی گزنم بگو سوال دادی خیلی تو بعد بگو سه تا انشاءالله آمین چند تا پوزه میشه؟ یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نه ده یازده دوازده سیزده چهارده پانزده شانزده هفده هجده نوزده بیست 23 نفر جمعی 100 تا میشه ما بوادم اگر پرش نیست خیلی یعنی تا چند تا اگر اگر یکی اگر همین کارو بکنیم چی تا خرید انشاءالله پس یعنی هفته دیگه دو تا سه تا میزنیم نمیگن نتورک ایران ایرانی میگن که خرکاری نمیه ولی ما وعده اینا رو نشنیم وعده شو نشنیم سه تا سه عدالت نه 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 بگن که عدالت گپ زند اینجا معلم جواهیر